خانه فروشی در شهر دوشنبه طرفای گیپرازیم دوکانمتا کوارتیرا در دوی ماشانه قرار دارد. 54 کوادرات متر نوسترویکا است. خانه ها با ремонти замонави таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷаташ 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро бо чиди чораш фурӯхта мешавад. дар наздикӣ мактаб роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 275,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошен занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бохтар қуронтепа дукомната квартира дар 8 мошона қарор дорад. 55 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷаташ 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. доми 9 ошонага лифт дорад. нархаш 250,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошен занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе повороти аэропорт яккомната квартира дар 7 мошона қарор дорад. 44 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷаташ 100% аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. дар наздикӣ мактаб роҳи калон саддик дар наздикиш аст. нархаш 290,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошен занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.